азизон дӯстон салом. Зухуршо ҳастам бо шумо аз имороти Дубай. соли 2025 аст ва мо дар кишварҳои зиёди олам ҳузур дорем. душанбе, тошканд, исломобод, лондон, монако ва дигар минтақаҳо оҳиста оҳиста мактаби зебои алифамонро дар тамоми ҷаҳон паҳн карда истодаем. гарчанди масофаҳо байни мову шумо дур бошанд, қалбҳоямон наздиканд азизон. мо ҳамеша дар ёди шумоем ва дар ин рӯзи зебо ки мо бо ҳам ҷамъ омадаем, воқеӣ ё ки фосилавӣ, мехоҳам ин сухани худро ба азизонамон дар Алифбонк бахшам. бо иҷозати шумо дӯстон, мехоҳам чанде аз номҳои ҳамкорони азизамонро зикр намоям, то ки хотиррасон кунем ки масъулияти чӣ хурд бошаду чӣ калон ҳамаш қадрдонӣ мешаванд, чунки аз дилхоҳ кори ҳар яки мову шумо имрӯзу ояндаамон вобаста аст ва ҳар яки ин масъулиятҳоро қадрдонӣ ва эътироф мекунем. бо забони англисии кӯчагӣ як таъбире аст, I see you. маънии аслиаш ман туро дида истодаам ва шояд ин ибора аз забони тоҷикӣ омадааст, чунки мазнунан маънои бисёр наздике дорад. ман туро дида истодаам ё ки ман туро нағз мебинам. I see you. бо маънои ман туро эътироф мекунам, ман талошҳо ва меҳру муҳаббати туро мебинам ва қадр мекунам. акай ҷума, шумо ба мо илҳом мебахшед. ҳар гоҳ саҳарӣ барвақт бо ду чархаатон ба сӯи алиф меоед, ба ҳама кӯмак мекунед, ҳеҷ касро ноумед намегузоред. мо бо шумо ифтихор мекунем ака. We see you. мо шуморо дида истодаем. акай ҳомиҷон, қаҳрамони мо, шумо ҳоло ҷавон ҳастед, хондани забони англисиро давом диҳед. ҳамаи мо ба шумо кӯмак мекунем ва аз шумо меомӯзем. We can always speak English with you anytime. Just text any of us. We see you. мо шуморо дида истодаем. сарҳади азиз, мо хуб медонем ки шумо ба касе барои кӯмак не намегӯед. дили кушод, виҷдони пок ва меҳнатдӯстии шумо боиси фахр аст. ҳамкорӣ бо шумо бароямон неъмат аст. We see you. мо шуморо дида истодаем. алишер хидиров, акои мо, экстрамайли шумо худ як челленҷ аст барои алифиён. видеоҳои маркетинг бо шумо ранги дигар доранд. ташаккур ки қолабҳоро мешиканед ва инсондӯстиро дар ҷои аввал мегузоред. We see you. мо шуморо дида истодаем. музаффар, бародари меҳрубони мо аз шӯъбаи харид, кор бо амонати кас вақте ки худатон дар танҳогӣ ҳамаро ба дӯш гирифтед, нишони мардонагист. бо роҳи ҳалол алифро бо молҳои лозим таъмин мекунед. хуни алифро ҳамеша дар гардиш нигоҳ медоред. дуо мекунем ки дар атрофамон ҳамеша шумо ва мислату нафарони покдил дар гирди мо бошанд. We see you. мо шуморо дида истодаем. аюбҷон, абдурауф ва анушервон, ситораҳои мо, то соатҳои 4-5 саҳар дар офис монда аз пайи оптимизатсияи корҳо мешавед. ҳамаш барои роҳату осонии кори алифиён аст. истироҳатро фаромӯш накунед дӯстон. бо шумо мефахрем. We see you. мо шуморо дида истодаем. носир афзалов, ба як мард 40 ҳунар кам аст. ин дар бораи шумост. аз аввал то охир ҳама кори терминалу банкоматҳоро ба дӯш мегиред. сифати кор ва бехатарии мизоҷонро дар аввал мегузоред. ташаккур барои ҳаракатҳои ғайриоддиятон. We see you. мо шуморо дида истодаем. апай ғафарбӣ аз офиси бохтар, дасти шумо ҳеҷ гоҳ дардро набинад. чойҳои болаззат, кӯмак ба ҳамкорон, мизоҷон, меҳнати ҳалол. шуморо ҳамчун модари экстрамайл мешиносем, чунки ин ғамхориро танҳо аз модар интизор шудан мумкин аст. We see you. мо шуморо дида истодаем. шамсӣ ва фарида аз офиси ваҳдат, бо табиати ороми шумо ва маданияти баландатон фикр мекардед ки мо чунин инсони бузургро дар байни ҳамкорон намебинем? қиссаи экстрамайл ва заҳматҳои шуморо солҳо дар алиф қисса хоҳем кард. We see you. мо шуморо дида истодаем. акай қурбонҷон аз офиси турсонзода, талоши шумо барои омӯхтани чизи нав барои мо намунаи ибрат аст. кори ман нез нагуфта ба ҳама мизоҷу ҳамкор кӯмакатон мерасад.
We see you. ما شما را دیده ایستاده‌ایم. مهرافروزی عادلشاه از آفیس حصار، چی طوری که شما با 2 طفلی خرد اکسترامایل میکنید، شخصا من حیران میشوم. دقت به کار و مهر و مهربانی نسبت به میزاجان و همکاران، همه تلاش های شما واضح هستند و چی طور شما الیف را دوست می‌دارید. We see you. ما شما را دیده ایستاده‌ایم. توشماتوف دلشاد از آفیس کلاب، راست قولی، مهنت دوستی و خاکساری شما از بهترین صفت‌هایی است که باعث فخر است. کمک خود را هیچگاه دریغ نمی‌دانید و فرهنگ الیف را در وجودتان دارید. We see you. ما شما را دیده ایستاده‌ایم. اکای بهرانشاه نظرعلیف از آفیس خوجند، گرچند که مسئولیت شما نباشد ولی همیشه پس از روزی کاری تازگی را نگاه می‌دارید. از صمیم قلب از شما منت داریم. We see you. ما شما را دیده ایستاده‌ایم. اکای یگیت یرالیف از آفیس خوجند نیز، ما خوشبختیم که شما را داریم که مهنت حلال شما تا امروز آفیسمان یگان جای شکسته ندارد. سپاس به شما. We see you. ما شما را دیده ایستاده‌ایم. افسوس که وقتی ما محدود است و نمیتوانم نام‌های همه الیفیان را ذکر نمایم، چون که روی خط دراز است. خوشبختانه هر یکی شما برایمان عزیزید، غیر عادی دوستان. We see all of you. ما همه شما را دیده ایستاده‌ایم. شکر میگویم که با شما از آینده الیف دلمان آرام و پر است. صدها نفر در الیف در چندین دولت دنیا مثل شما سعی و تلاش میکنند تا زندگی اطرافیان را بهتر نمایند و با این راه از زندگی خود لذت برند. زیرا لذت حقیقی زندگی در خوشحالی دیگران است، چون که این نعمت همچون یک امانت به ما از سوی پروردگار یکه و یگانه نصیب گردیده است. تا دیدار عزیزان، موفق باشید.